Ассалому алейкум, бародари азиз. Видео беҳад муҳим аст барои бародарое ки дар стройко кор кардан метавонед, одамое ки арматурчикен. хоҳиш мекунам бародар ҳамин видеоро хос ба хотири алоб чанд хамедан подписа кунед, лайк монед ки беҳад муҳим аст. ин ҳамин рӯз ҷо кор сар мешавад. 15 нафар арматурчик дар коранд. ҳар бега сумша мегирад 3000 рубл. бародари азиз, 8 соати кори дорад бародаро. касе ки мехоҳад дар шаҳри Москва метро Новокасинода боз ҳам мегӯм, ман намҷа номраро болода мемонам, номраи ҳамин бигем акае ки мақсад ки какара ҳамат мешиносем доира, инам болода номраша мемонам. кадомет илтимос беҳуда ба худа зан назан, ҳамин арматурчика метавонӣ сразу да ватан донам ки ака ман метавонам паспорт ҳамин партои бароҷа пропуска ҳамин чизе ҳо мекунам ҳисоби гап. баъд бародари азиз, айни ҳол як хитом медонем дар ҷоем дар ҳиҷомамон ҳастем. касое ки ҳиҷома омадан мехоҳем бародари азиз, номро ҳаст, адресо ҳаст, биёед марҳамат бародари азиз. фитабочка, массаҷ, и ҳиҷома, хулосан ҳамаш и душам надрун ҷои душам тайёр кардем бародари азиз. ҳамаш 2000 рубл дар шаҳри Москва метро Люблинода, улица Краснодарская 15/17. хоҳиш мекунам бародари азиз, як поддержка кунед, 15 бародара соҳиби ҷои кор кунем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. дастгири шумо пешравӣ. ассалому алейкум бародари азиз, иншоалло сол ҳастем, хуб бошед, худованд ҳар ки ҷой бошед соз ҷои хуб бошед. бародари азиз, мо дар шаҳри Москва метро Люблино Краснодарская 15/17 ҳиҷомаи хайри муҷиб марҳамат набе мисли яка ҳиҷома питабочка медрои ҳиҷома мекунӣ, массаҷ ҳама нави массаҷи дастӣ аст, массаҷи аппарати аст, ҳама нави бародари азиз 2000 рубл. марҳамат бародари азиз, ҳаматон дар ҷои ҳиҷома жида дорем. номраи поёмдагида занг бизанед, иншоалло як салом роисе ҳамаш мешавад. фаромӯш накунед ки бародари азиз, душам дорем. бародаро метавонед ки баъди кор бихезем биёед, душам ҳастем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.